дар вақтҳои пеш мардуми мо ҳамаён чизҳоеро ки медиданд мегуфтанд ин ҷин аст ё ин ки аҷина. ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтам ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. ва дӯстон, ба канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеои хеле кӯтоҳакакро бошад дӯстон, ман аз фейсбук пайдо кардам. дар ин ролик як писар ба як мактаби кӯҳна меравад ва мехоҳад ки инҷоро аз назар гузаронад ки дар инҷо дар ҳақиқат ягон чиз ҳаст ё ин ки на. ва вақте ки ин ҷавон ба зали ҳамин мактаб медарояд, як чизи хеле ғайриоддӣ ба мисли ҷин ба ӯ як назар мекунаду баъдан нопадид мешавад. хубаш дӯстон, тамошо кунед. Gimana kalian? Gimana kamu? Gajah kan? Ya Allah Rabbi! бисёре рӯзномо мегӯянд ки дар ҳақиқат ин ҷавон тавонист ки ҷинро ба навор гирад. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? фикру ақидаи шумо оиди ин дар комментария. видеоро бошад дӯстон, якчанд ҷавон дар даруни ҷангал вақте ки аз байни ҷангал мегузаштанд, дар ҳамон вақт ба навор гирифтанд. ин ҷавонҳо худашон мегӯянд ки мо ба мобайни алафзор рафта истода будем. баъдан дар байни алафзор мо як пентаграммаи хелом калонро дидем ки дар гирдаш шамъои гирён буд. Sí, escuta. Voz. Isso. Voz. É voz, velho? баъдан ин ҷавонҳо якчанд сония дигар тарафро нигоҳ мекунанд барои он ки аз торикӣ садои хелом аҷиб мебаромад. аммо вақте ки онҳо баргашта ба пентаграмма нигоҳ мекунанд, дар мобайни ин пентаграмма як чизи хелом аҷиб бо кадом лавз аст намедонам чизе гуфта истодааст. Lanterna! Que isso, velho? Que isso, mano? Cadê, velho? Ó, mano, cadê ela? Cadê, mano? Cadê, velho? Mano, atenta e volta. Lógico, mano. Olha, falou com a gente, velho. Mano, não é Helena, velho. Helena já deu um fim, já. Que foi? Que foi, velho? Que foi? ҷавонҳо баъд аз оне ки ин роликро дар сайтҳои интернетӣ паҳн мекунанд, худашон мегӯянд ки мо то ҳол ба худ наёмадаем ва намедонем ки мо чиро дар ҳақиқат ба навор гирифтем. баъзе аз комментаторҳо дар комментарияи ҳамин ролик мегӯянд ки ин пентаграммаро ягон сатанизм кардааст. ва чӣ хеле ки мо медонем дӯстон, пентаграмма ин ба мисли портале аст ки ҷинҳо ё ин ки чизҳои дигар метавонанд аз дунёи худашон ба дунёи мо биёянд. ин видеои хелом аҷибро бошад дӯстон, якчанд блогер дар як кӯҳ ба навор гирифтанд. инҳо мегӯянд ки мо дар танаи дарахтон чизеро медидем, аммо намедонистем ки ин чӣ аст. ва бинед дӯстон ки вақте ки онҳо ба ин наздик мешаванд, дар ин ҷо чиро ба навор мегиранд. Cuidado. Ay, Dios santo. ¡Oh, Dios santo! Mira eso, jálala del cabello. ¿Miraste eso? La hubieras jalado del cabello, payaso. La hubieras jalado del cabello. ¿Viste cómo le hizo? ¿Viste? Bájala.
Bájale, bájale, bájale. Mira, mira, jálala ahí del cabello, mira. Jálala ahí del cabello. Jálala. Cuidado, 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 payaso. Cuidado. дар аввал ин ҷавонҳо хаёл карданд ки ин танҳо ягон одаме аст аз наздикиҳои ҳамин кӯҳ ва мехоҳад бо инҳо бозӣ кунад. аммо баъдан вақте ки инҳо мехоҳанд аз ин ҷо раванд, ин чизҳои ғайриоддӣ онҳоро таъқиб мекунанд ва баъдан ба яке аз онҳо ҳамла мекунанд. ¿Qué pasó? ¿Qué? ¡Ah, la madre! ¡Payaso! ¡Payaso! ¿A dónde vas? ¡Ay, payaso, payaso! ¡Payaso! ¡Déjalo! ¡Déjalo! ¡Ey! ¡Déjalo, déjalo, déjalo, déjalo! ¡Déjalo! ¡Ey, déjalo! ¡Ey! ¿Dónde vas? Tenga, compa, tenga. Ahí deje las cámaras, compa. Mira, cuidado. бисёре аз одамҳо дар комментарияи ҳамин ролик мегӯянд ки ба фикри ман ин сатанизм аст, аммо бисёр аз пайдо мешавад мегӯяд ки ин ягон маньяк асту мехоҳад онҳоро кушад ва хушбахтона онҳо аз ин халос шуданд. видеоро бошад дӯстон, якчанд ҷавон дар як беморхонаи кӯҳна ба навор гирифтанд. вақте ки ин ҷавонҳо ба ин ҷо наздик мешаванд, аз даруни ин беморхона садое ба мисли гирияи кӯдак мебарояд ва бинед дӯстон ки баъдан бо инҳо чӣ гап мешавад. Choro. Mano, é ela aqui. Para. Mano, vem comigo, vem comigo. Mano. Que foi isso, velho? бисёре аз одамҳо дар комментарияи ҳамин ролик мегӯянд ки дар ин ҷо дар ҳақиқат ҷин аст ва ӯ худашро ба сурати кӯдак ба мардум нишон медиҳад ки одамонро ба доми худ афтонад. видеоро бошад дӯстон, як духтар дар япония ба навор гирифтааст. ин духтар худаш мегӯяд ки ман танҳо хонаеро ки нав харида будам ӯро аз назар мегузарондам, аммо баъд аз якчанд вақт аз комнатаҳои дигар садоҳои ҳархела мебаромад ва вақте ки ин духтар ба дигар комнатаҳо меравад, ӯро як чизи хелом ғайриоддӣ то ба дараҷае метарсонад ки ӯ дар ҷояш шах шуда мемонад. баъзе аз одамҳо дар комментарияи ҳамин ролик мегӯянд ки ин дар ҳақиқат ҷин аст, аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? фикру ақидаи шумо оиди ин дар комментария. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.